салом, бо шумо ман хусрал дар барномаи Матрица. имрӯз ман ба шумо оиди камераи пинҳонии смартфон мегӯям, ки шумо онро аҳамият намедодед. вақте мешавад ки шумо дар кӯча ягон лаҳзаи зебоеро мебинед, ки ба то гирифтани смартфон аз киста, кушонидани парол, даромадан ба камера, шумо аллакай он лаҳзаро аз даст медиҳед. барои ҳамин ман ба шумо як функсия нишон медиҳам, ки баъд аз дидани он шумо бо 2 клик камераи смартфони худро барои навор омода месозед. инак рафтем. барои пайваст шудан ба ин функсия медорем ба настройки, баъд аз он медорем ба блокировка экрана ва баъд аз он пайваст мекунем функсияи быстрый запуск камеры. баъд аз он телефони шумо ба кушонидани камера зуд пайваст мешавад. дӯстон, ин буд барномаи Матрица. лайк, комментария ва ба саҳифаи мо обуна шавед. пешравии мо ин бурди шумо. хайр.